дар ин бора намояндагии расмии вазорати корҳои дохилии Русия хабар доданд, яъне ки аллакай ин қарор қабул карда шуд аз ҷониби мақомоти Русия. Вобаста аз ҳамун суд мебошад чӣ ҳалномае ки худаш бубуруда. Акаҷон меган ай моҳи январ патент 24 000 мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман дар видео лайк монен ва то охирша тамошо кунен. Як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам, агар нафарҳое ки дар Москва қарор дорен ва ҳуҷҷатҳои шумо тамом шидагӣ боша, бихоҳен ба границаи Қазоқистон сафар кардан, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, шуморо бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебарад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди депортатсия кардани муҳоҷирон. Мақомоти Федератсияи Русия 15 000 хориҷиро аз кишвар берун карданд. Дар доираи чорабиниҳои гузаронидашуда, кормандони ҳифзи ҳуқуқ 96 000 ҳолати вайрон кардани қонунгузории муҳоҷирати Русияро ба қайд гирифтанд. Дар Русия қариби 100 000 ҳолати нақзи қонунгузарии муҳоҷирати хориҷиҳо ошкор шуданд. Дар ин бора намояндагии расмии вазорати корҳои дохилии Русия хабар доданд ва гуфтанд ки аз 2 то 8 октябр ин гуна амалиётҳо гузаронида шуд. Дар маҷмӯъ қайд кардан мумкин аст ки 15 000 шаҳрвандони хориҷӣ аз кишвар берун карда шуд, яъне ки бо амалиётҳои вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оиди шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия кору фаъолият мекунанд ё зиндагонӣ мекунанд дар ҳамунҷа рейдҳо гузаронида шуданд ва дар маҷмӯъ 15 000 шаҳрванди хориҷие ки беҳуҷҷат гашту гузор мекарданд ё ягон қонуншиканӣ кардагӣ буданд аз қаламрави Русия ихроҷ карда шуданд ва гуфта мешавад ки дар пайи баррасии ҳолатҳои ошкоршуда дар нисбати 15 000 хориҷӣ қарори берун кардан аз қаламрави Русияро қабул карданд, яъне ки аллакай ин қарор қабул карда шуд аз ҷониби мақомоти Русия. Кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳамчунин вобаста ба ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ, фурӯши ғайриқонунии аслиҳа ва маводи мухаддир, инчунин убури ғайриқонунии марз парвандаи ҷиноӣ боз карданд. Яъне ки агар ба муҳоҷирон тааллуқ дошташа бигирем, ҳар нафаре ки ғайриқонунӣ марзи Федератсияи Русияра убур карда гузашт, дар ҳолате ки дастгир мекунанд, ба нисбати ана ҳамон шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз мекунанд. Ғайриқонунӣ убур кардани марз ҳамира дар назар доранд ки паспорти шумо печат надошта боша, агар ана ҳамин кирдор ғайриқонунӣ ворид шидан ба Федератсияи Русия мебошад. Яъне ки амалиёти нелегал қарор доштани шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия то айни ҳол идома дорад, рейдҳо идома кардесиянд. Ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия кору зиндагӣ мекунен, фаъолият мекунен, бо эҳтиёт бошен. Аввалан ин ки ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунен ва қонуну қоидаи ӯ кишвара риоя кунен. Тамошобинони азизу гироми қадр, ибад як ахбороте ки қарори 15 000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ оиди депорт кардан аз қаламрави Русия аллакай қабул шид ва мо хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем. Акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дар ҳаминҷа ба ҳамаи шумо як чизи дигарам тавсия метиҳам, нафарҳоеда ки билет дар кор боша аз Россия ба Тоҷикистон ё аз Тоҷикистон ба Федератсияи Русия, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, метавонед ки дар WhatsApp-аш бинависонед, билетҳои арзон ба шумо тавсия метиҳад. ҳатман айноми мо гап занед. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ай 17-солагӣ права бисбори 18 права метиҳанд. Синни соле ки муқаррар шидагӣ оиди гирифтани ҳуҷҷати ронандагӣ аз 18 солагӣ мебошад. Чунки вақте ки шумо дарс мехонед, дарси ронандагӣ, шумо мисол ба важдени меред, мошин ҳай мекунед, дар ҳолати рондани мошин шумо бояд 18 сола шида бошед аллакай. Ойбек нависондай: ака, призов ба артиш ба чанд фоиз пур шид? дар ин бора вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон информатсия нашр кунад, баъдан маълум мешавад. ҳозирашда аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Тақрибан як ҳафта пеш буд ки як моҳа нақшаи даъваткунӣ ба хизматам мо видео карда гуфта будем. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум ака, яка писара хизмат мебаранд. Нафарҳое ки як фарзанд мебошанд аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. Мансур навишонда: ассалому алайкум ака, мегӯям баъди моҳи январ праваи тоҷикӣ қатъи кор кардан намешавад. дар Федератсияи Русия дар назар доштагӣ бошен, ҳозирам ба праваи тоҷикӣ кор кардан мумкин нест. яъне барои таксӣ кор кардан ё барои ягон микроавтобус ҳай кардани шумо бояд ҳатман праваи российский дошта бошед. ин чиз аз вақташ ҳамихе буд. Як кас нависондаи бародару видварения 3 моҳ мешавад. Пиратар фаҳмон. Кадом вақт 3 моҳина мешавад?
видварения аз 5 сол то 10-20 сол мешавад ку видварения аз 5 сол зиёд намешавад аз 3 моҳа то 5 солара видварения мешавад аз 5 сола боло аллакай депортатсия мешавад ин ҳолатҳоша ба назар мегиранд дар ин ҳолат ҳамун суде ки ҳалнома мебурора вобаста аз ҳамун суд мебошад чӣ ҳалномае ки худаш бубурора ин чиза мисол ман пеши худам гуфта наметавонам ва як каси дигарам аз пеши худаш гуфта наметавонад чандин ҳолатҳое ҳастае ки ба назар мегирад мисол мегирем агар дар вақте ки шуморо видварения мекунанд бо тариқи суд шуморо мехезонанду мепарсанд вазъи оилавитона мисол ҷои кортона маълумотона ҳамаи ҳамин чизоро парсидан ба назар гирифтани ҳалнома баровардан ба ҳисоб мехӯрад ва ҳар одам ҳар хеле ба ҳамин хотир ин чиза ҳеҷ кас пешгӯӣ карда наметавонад як каси дигар нависондаи ака паспорта чӣ фаҳмем ки маҳкама ё ин ки ҳуй ҳозирашда ин услугаи мо кор накардесте мо як услуга доштем ки запретора проверка мекардем лекин мутаассифона ҳамун сайтҳо ҳозир маҳкам шудагианд ҳамза нависонда ассалому алайкум сози хуби ака ман 96 14 декабр мара хизмат мебаранд ай даъвати баҳорӣ 14 декабрда 27 сола ки бишай аз даъвати баҳорӣ озод мешавад ҷаҳонгир нависонда ассалому алайкум ака ман метавонам ба ӯзбекистон як моҳа меҳмонӣ бурам бале метавонӣ аз 10 рӯз вақте ки ту зиёд месӣ дар ӯзбекистон регистратсия мекунӣ та дар учёт мемонӣ ва меисти як моҳ месӣ ё ки 2 моҳ месӣ иҷозат ҳаст али аҳмад нависондай ака илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб дем ман 6 фарзанд дорам мара хизмат мебаранд ё ин ки не не бародари азиз нафарое ки 2 фарзанд доранд аллакай озод ҳастанд аз хизмат як каси дигар нависондай салом бародар аз золотая корона қарздор бошӣ на спориша рави тоҷикистон депорт мекунанд дар ҳолате ки шумо наспорида тоҷикистон меоед ва муҳлат мегзара ӯ пули шумо фоиз хӯрдан мегирад ва дар ҳолате ки пултон бисёр ҷамъ шид метавонанд ки огоҳӣ роӣ кунанд ба номи шумо ба ҷумҳурии тоҷикистон ба суроғаи шумо ба ҷои зисти шумо ва дар ҳолати саркашӣ кардан аз пардохти пул шуморо дар суд метиҳанд як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон рӯзтон ба хайр бошад акаҷон меган ай моҳи январ патент 24 000 мешавад ҳамин ростай не бародари азиз ин гап ягон асос надорад ҳар сол баъди соли нав патент қимат мешавад вале якбора 10 000 20 000 қимат намешавад 500 рубл 1000 рубл ҳар сол боло рафтан мегирад тамошобинони азизу гиромӣ қадр то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад